ба фикру ақидаи ман синни соли ҷавонӣ аз синни 18 сола то 35 солагӣ мебошад. Занон умуман ҳангоме ки хонадор мешаванд, фарзанд таваллуд мекунанд, ман фикр мекунам ки синни бисёри ҷавониашонро барои тарбия кардани фарзанд аз қафои зиндагии худ мебахшанд ҷавонии худашонро. Масалан, пӯстояшон ожанг мегирад ва баъд аз синни ҳангоме ки фарзандонашон калон шудан мегиранд, ба боғча мераванд, ба мактаб мераванд, аллакай ҷавонии занон низ гум шудан мегирад. баъди 40 солагӣ мо хоҳем нахоҳем аллакай нишонаҳои бемориҳо пайдо мешаванд. Бемориҳое ки мо то 40 солагӣ намедонистем, дар фикр ҳам набудем. Аллакай подшоҳомон монда мешаванд, бегониҳо шабо дард мекунанд. баъд мефаҳмем, эҳсос мекунем ки аллакай ҷавонӣ гузашт. синни соли ҷавонӣ агар ба фикри ман ин синни сол ягон маҳдудият надорад. барои он ки дар ҳама вақт агар одамизод ба худаш боварӣ дошта бошад, ин синни соли ҷавонӣ вай мемонад. фарз кардем ман синни соли ман аллакай як моҳ пеш ба 71 расид. ман худамро ҳеҷ вақт пири 70 сола ҳис намекунам. барои ман баробари ҷавоно роҳ мегардам, баробари ҷавоно кор мекунам, баробари ҷавоно суҳбат мекунам, дар суҳбатҳошон баҳсу мунозира мекунам, худама баҳсу мунозираи худама фикри худама баён мекунаму дар фикри худам ҳама вақт меистам. камоли умр то басти бувад гуфтагӣ, яъне маънош ки амин то 40 солагӣ, яъне аз 20 то 40 асоси ҷавонии худаш ҳамин вақт мегузарад ба фикри ман. Ну, наверное, когда внуки уже появляются, я так думаю. ҳақиқатан ама як синни сол ба мераси вақти ҷавонӣ масалан рӯзи дар рӯза дар кор мегузашт, меҳнат мекардӣ, ҳис намекардӣ. ҳозир ҳамон камтар хасташавиро ҳис мекунӣ. Аз кадом синни сол аллакай хасташавӣ? Хасташавӣ баъди аз худам гӯям агар баъди 60 ман ҳис кардам. ҳар як шахс аз 18 солӣ сар карда, мақсад аз синни 18 солагӣ медорад ва ҷавон аст то синни 35 ва аз 35 он тараф фикр мекунам ки ташвишҳои зиндагӣ ва ташвишҳои зиндагӣ, рӯзғор барои пеш бурдани зиндагӣ вай бисёртар фикр мекунад, монда мешавад. аз ҳамин хотир фикр мекунам ки вай бигӯем ки тамом мешавад.